Салом алейкум, дӯстои азиз, бародаро. Курси имрӯза: перевод ба картаи Ориёнбонк 1000 рубл 118 сомону 20 дирам, Спитамен банк 1000 рубл 117 сомону 20 дирам, 100 доллар 1085 сомон, Алифбанк 1000 рубл 117 сомону 20 дирам, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 118 сомону 90 дирам. Аз худи Сбербанк перевод ба картаи Душанбе Сити 1000 рубл 119 сомону 20 дирам, банки Эсхата 1000 рубл 119 сомону 20 дирам, 100 доллар 1085 сомон, Ориёнбонк 1000 рубл 119 сомону 20 дирам, Амонатбанк 1000 рубл 119 сомону 20 дирам, 100 доллар 1088 сомон. Раҳмат барои дастгиритон, дӯстои азиз. Ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед ва подписаться кунед. Мо ҳам ҳаракат мекунем, беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем.